мо бо мақсади ошноӣ пайдо кардан бо вазъи фаъолияти бозори моли шаҳри Панҷакент ба ин макон рафта доир ба камбудиҳои ҷойдоштаи ин бозор як гузориши танқидӣ тавассути барномаи иттилоотии Пайғоми телевизиони Симо пешниҳод карда будем, ки дар он аз набудани шароити муносиб барои савдогарону харидорон дар ин бозор оид ба дигар камбудиҳои ҷойдошта дар ин бозор чанде аз савдогарону харидорон изҳори нигаронӣ карда буданд. хушбахтона баъд аз як рӯзи нашри ин гузориш масъулини ин бозор тасмим гирифтанд то камбудиҳои ҷойдоштаро дар фурсати наздик пурра бартараф намоянд. зимни дарёфти иттилоъ аз корҳои ободонӣ дар ин бозор мо дубора роҳ пеш гирифтем ба сӯи ин бозор. баробари ворид шудан ба ин макон огаҳӣ пайдо кардем ки дар ин бозор аллакай корҳои ободониву бартарафкунии камбудиҳо бо суръат идома дошта, маъмурияти ин бозор барои пурра бартараф кардани он кӯшида истодааст. аз ҷумла дар ин бозор як утоқ барои дамгирии шахсони куҳансол ки барои савдо дар ин бозор меоянд. дар як гӯшаи дигари бозор ки чӣ тавре худатон мебинед, маъмурияти ин бозор азм дорад навес бунёд кунад то теъдоде аз мардумро ҳангоми савдо кардан аз барфу борон эмин нигоҳ дорад. дар дигар навесҳо бошад корҳои таъмирӣ идома дошта, ҳамзамон тозаву озода нигоҳ доштани бозор, кушодани дарвозаи дигар барои озодона рафту омад кардани онҳое ки ба ин бозор меоянд ва барои таъмири дару деворҳои ин бозор корҳо бо суръат идома дорад. зимни суҳбат маъмурияти бозор доир ба бартараф кардани камбудиҳо чунин гуфт: камбудиҳое ки аз тарафи телевизиони Симо намоиш дода шудагӣ буд, ҳозир мо сар кардем дар ҳоли иҷрошавӣ. худо хоҳад то як ҳафта то охири ҳафта ҳамеша бартараф мекунем, ҳамеша иҷро мекунем. чӣ тавре ки худи шумо огаҳӣ пайдо кардед, маъмурияти бозор кӯшиш дорад то ҳамаи камбудиҳоро пурра бартараф намуда барои боз ҳам ободу зебо гардонидани ин макони савдо корҳои дигареро низ анҷом диҳад. умедвор ҳастем ки дигар роҳбарон низ ба мисли маъмурияти ин бозор масъулият ҳис намуда барои бартараф кардани камбудиҳои ҷойдошта ва вокуниш ба гузоришҳои танқидии мо камари ҳиммат хоҳанд баст. зоҳиҷони аловиддин, исмоилҷон холов барои Пайғом.